ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айноми юристиҷаи муроҷиат кун скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров канали Юристиҷай. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо равон кардагӣ биден ва боз як хабари нав баҳри шумо пешкаш гардонидан. Хабари имрӯзаи мо оиди раисҳо аз Федератсияи Россия боз ба 4 давлати дигар. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, Федератсияи Россия тасмим гирифт ки оҳиста-оҳиста ба давлатҳои Осиёи марказӣ границаҳо ва парвозҳои худша кушодан бигирад. Лекин мутаассифона дар ин 4 давлате ки ҳозир мо номбар мекунем, Тоҷикистон қарор надорад. Тоҷикистон ҳамин хел қарори буромадагӣ пешкаш шидагӣ ҳоло ба имзо расидагӣ нест ва гап-гапае ки бояд моҳи октябрда кушода шавад, вале мутаассифона дар ин 4 давлат парвозҳош кушода шидагӣ нестай ва ҳозир мо мегӯем ки Федератсияи Россия боз ба кадом давлатҳо парвозҳо ва сарҳадҳои худша кушода мекунад. Якумин давлат Қирғизистон, Қазоқистон, Беларусия ва Кореяи Ҷанубӣ. Ин 4 давлате буд ки мо қайд кардем Федератсияи Россия бояд аз 21 сентябр парвозҳои худша ба ҳамин ҷоҳо кушода бигардонад. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Ри нависай: ассалому алайкум ака, мегуфтед ки аблава вақте ки хона биёяд писарро наёбад, ҳақ дорад ки падар ё модарро маҷбур кунад, яъне штраф ё ба адел барад. Пешакӣ раҳмат. Дар як ҳолат метавонад ки ҷарима таъин кунад. Дар ҳолате ки мақсад агар ба хонаи яке аз мо шумо повиска роӣ мекунанд ва шумо дар ҳамун дастхат мемонед, яъне имзо мемонед. Дар ҳолате ки агар ҳамун одаме ки ба номаш повиска омадагие ҳамун ҳузур надошта бошаву аз ба ҷои ӯ падар ё модар ё ки бародараш дар ҳамун повиска имзо бимона, дар ин ҳолат шумо маҷбур мешавед ки ё фарзандтона биёред ё ки маҷбур мешавед ки ҷаримаи давлата биспоред. Ва агар дар ҳолате ки ба шумо повиска овардагӣ набошаду дар ҳақиқат фарзанди шумо берун аз Тоҷикистон қарор дошта бошад, дар ин ҳолат падар ва модар дар назди қонун ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд. Шумо дар ҳар куҷое ки кору фаъолият мекунед ё қарор доред, аз ана ҳамунҷа ягон справкатона ё ки маълумотнома равон бикунед через факс ва озод мешавед аз даъват аз хизмати ҳарбӣ. Компанияи Султон ва Баха Медиа аз тамоми нуқтаҳои шаҳри Москва ва Московский област ба Тоҷикистон бор меоранд. Борҳо ба шаҳри Душанбе, Ёвон, Қурған, Вахш, Турсунзода, умуман ба ҳама нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон оварда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. Дар ҳар куҷои Москва қарор дошта бошед, занг бизанед, меоянд бепул мегиранд боротона. Ва нархи 1 кило бортон ба Тоҷикистон равон карданаш 50 рубля дар бар мегирад. Ва аз Тоҷикистон бора аз дасти ки мегирен, рақамҳош дар ҳаминҷа ҳастай. Айноми юристиҷаи муроҷиат кунен, бортона тезтар мебаранд. Саидҷон Шарипов нависад: салом бародар, агар Узбекистон ба ҳамаи давлатҳо парвозҳоша кушояд, мо метавонем ки через Узбекистон ба Тоҷикистон биёем? Албатта мо қайд кардем ки сар карда аз 1 октябр ҷумҳурии Узбекистон ва махсусан ба ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳои худша ба мисли пештара барқарор мекунад ва роҳҳои оҳанаш кушода мешавад, сарҳадош кушода мешавад, умуман ба ҳамаи давлатҳо рафту омадша шурӯъ мекунад. Ва агар ки ба Федератсияи Россия ҳам кушода шуд парвозҳош, шумо метавонед аз Россия ба Узбекистон биёед ва аз Узбекистон баъдан ба Тоҷикистон, дар ҳолате ки агар кушода шавад байни Россия ва Узбекистон. Агар ки ба Россия кушода нашава, мутаассифона наметавонед шумо. Саид Сияров нависад: салом акаи Сорбон, мисол ман бо як одам ҷанг мешавам, ҳамон маро корд мезанад, ман захмӣ мешавам, ман метавонам шикоят кунам ё ки марам корд бизанам, ман аз шаҳри Туз. Бародари азиз, қонун тра иҷозат намедиҳад аввалан ки вақте ки тра захмӣ кард ё ки тра корча зад, трам бар ивази ӯ ва як корча бизанӣ, баъдан ҳар дутон баробар бишена, ягонтата яъне ба ҷавобгарӣ накашанд. ин ҳолате ки ту қайд кардӣ мутобиқи моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ қисми 3 дохил мешавад. Яъне моддаи 237 қисми 3-имаш дар бораи ҳамие ки ҷанг кардан бо предметҳои ба монанди силоҳ. Дар предметҳои ба монанди силоҳ аз ҷумла қуш мешавад корча. Дар ҳамин модда қуш мешавад ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. Ва дар ин ҳолате ки ту гуфтаи ман метавонам арзи шикоят кунам, албатта метавони арзи шикоят карда аз болои вай ариза нависа. Шараф нависад: салом бародар, аз Тоҷикистон ба Германия чӣ хел равем? Як видео кунед, ман студент.
аз ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол парвозҳои мунтазам танҳо бо Дубай кушодагӣ. Яъне ки шумо метавонед ба Дубай сафар кунед, баъдан аз Дубай ба Германия рафта метавонед. Прямой рейс нест Тоҷикистон ва агар ба Россия рам бигӯед, дар назар дошта бошед ки аз Россия ба Германия ҳоло маҳкама кушода шудагӣ нест, танҳо ба воситаи Дубай мешавад. Ҳасан навистай: акай Сорбон Узбекистон ва Тоҷикистон кушода шавад, метавонем баъд ба поезди Узбекистон қатӣ равем ба ватан? Албатта ба воситаи поездам омада мешавад ба ҷумҳурии Тоҷикистон, лек аз 1 октябр. Эҳром навистай: ассалому алайкум бародар, ту дар як видеои урӯзат гуфте ки шахсе ки духтари ноболиға таҷовуз мекунад, қонун ҳукми қатл муқаррар намекунад. Ич хели қонуне? Ман як боро хондагӣ будам дар кодекси ҷиноятӣ ҳукми қатл ҳастай, леки ту мегӯӣ нестай. Ира мо чӣ хел бифаҳмем? Таҷовуз ба номуси ноболиғ, яъне дар модда 138 кодекси ҷиноятӣ қисми 3 омадагие ки ҳар касе ки ноболиға таҷовуз мекунад ба маҳрум сохтан аз озодӣ аз муҳлати 12 то 25 сол ё ки ҷазои 1 умра, яъне ҳабси 1 умра таъин карда мешавад. Вале оиди ҳукми қатл, бародари азиз, дар кодекси ҷиноятӣ бале и будаги чиз ҳукми қатл пешбинӣ шудагӣ буд, лекин ҳамин чиза соли 2001 роҳбари давлат Эмомалӣ Раҳмон бардоштагӣ аз кодекси ҷиноятӣ, яъне ки айни ҳол дар кодекси ҷиноятӣ аз соли 2001 ҳукми қатл дигар муқаррар намешавад. Оиди ҷиноятҳои махсусан вазнин ё ки дигар ҳабси 1 умра мекунанд, вале ҳукми қатл нест. Меҳроҷиддин навистай: ассалому алайкум бародари азиз, агар зан даст ба одамкушӣ бизана, ба ҷавобгарӣ кашида мешавад ё ки зан дар назди қонун ягон ҳуқуқи дигар дорад аз мард болотар? Дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки зану мард баробар ҳуқуқанд, яъне ки зан ва мард аз якдигариш ҳуқуқҳои баланд надоранд дар назди якдигараш. Дар назди қонун ҳама баробар ҳуқуқай ва барои одам куштанаш албатта ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад мутобиқи моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ ва дар инҷа бо ҳолатоша мебинанд, ҳолатҳои вазнин бошад, қисм ба қисм ҷудо мекунанд, мутобиқи моддаи 104 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад ва аз озодӣ маҳрум карда мешавад. Ва ногуфта намонад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам зиндон барои занҳо ҳастай. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар поёни ҳамин видео ё ки дар Инстаграм саволотона роӣ кунен ва дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.